наздик ба як моҳ мешавад ки дар боғи куруши кабир кӯчаи сайёҳӣ амал мекунад. кӯчаи сайёҳӣ ҳанӯз 11 ноябри соли равон бо ҳузури роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ифтитоҳ гардида буд. дар ин муддат ҳамарӯза дар кӯчаи гардишгарӣ ки баҳри рушди соҳаи сайёҳӣ, тарғиби фарҳанги миллӣ, ҳунарҳои дастӣ, муаррифии зарфиятҳои сайёҳӣ, таъмини фазои фарҳангии пойтахт ва фароғати сокинону меҳмонони он дар доираи тақвияти ҳамкориҳои бародаршаҳрӣ миёни шаҳрҳои Душанбе ва Теҳрон таъсис ёфта буд. шумораи зиёди сокинону меҳмонон ва сайёҳон аз он дидан намуданд. دانیل فرناندز من معلم هستم از هندوستان آمدم. آفرین زیاد کردن در کار خداخواهد حکومت شما بسیار یاردم میتید زیادتر توریسم بیاد از هندوستان خداخواهد. آفرین بود تشکر داشتن با پیش. маврид ба зикр аст ки ташкили растаи сайёҳӣ дар доираи баргузории намоишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ Душанбе 2025 аз ҷониби ширкати сайёҳӣ Somon Travel, Сайёҳати Диёр ва 7 иқлимбармани Ҷумҳурии Исломии Эрон сурат гирифт. шоми дирӯз дар кӯчаи сайёҳӣ Куруши Кабир аз ҷониби Сафорати Ҷумҳурии Ҳиндустон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон намоиши хӯрокҳои миллӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ташкил карда шуд. ҳамзамон барномаи рангини фарҳангии ҳунармандони Ҳиндустон таҳти унвони Шаби дӯстии Тоҷикистону Ҳиндустон манзури ҳозирин карда шуд. барномаи мазкур ки шоми ҳиндустони аҷиб ном гирифта буд, фарогири суруду мусиқӣ ва рақсҳои ҷаззоби мардуми Ҳиндустонро таҷассум мекард. ташкил ва баргузории чунин барномаҳои муштараки фарҳангӣ ва сайёҳӣ ба шинохт ва муаррифии санъати нотакрор ва фарҳанги қадимии ҳарду давлат манфиатовар хоҳад буд. мо ба масъалаҳои густариш додани ҳамкории мутақобилан судманди фарҳангӣ ва сайёҳӣ бо Тоҷикистон ҳавасманд мебошем. бояд гӯям ки робитаҳои дӯстонаи Тоҷикистон ва Ҳиндустон сол ба сол таҳким меёбанд. ин ду давлати дӯст муштаракоти таърихӣ ва фарҳангии чандин асра дошта барои рушду густариши минбаъдаи ҳамкорӣ дар соҳаҳои фарҳангу сайёҳӣ барнома ва пешниҳодҳои мушаххас амалӣ намуда истоданд. аз ҷумла мо ин шом шоҳиди чунин як дӯстии ҳамешагӣ ва пойдор ҳастем. ин ҷо ҳунармандони мо санъати волои рақсу сурудҳои кишварамонро ба шумо пешкаш намуда истоданд. ин шом ба тамошои кӯчаи сайёҳии Куруши Кабир омадем. ҳамзамон мо дар ин ҷо шоҳиди ҳунарнамоии ҳунармандони кишвари худ шудем ки моро хеле хушҳол сохт. бисёр олӣ буд. мо дар ин ҷо бо ҳунарҳои дастӣ ва фарҳанги халқи тоҷик, Эрон ва Ҳиндустон аз наздик ошно шудем. миннатдории худро ба ташкилкунандагони ин кӯчаи сайёҳӣ ва ин барномаи рангини фарҳангӣ мерасонем. ин барнома ба рушди фарҳангҳои ду кишвар, тақвияти равобити дӯстӣ ва рушди сайёҳӣ дар мамлакат, хосатан пойтахти он шаҳри Душанбе такони нав мебахшад. чорабинии фарҳангӣ ки аз ҷониби маркази фарҳангӣ Свами Вивекананда ва Сафорати Ҳиндустон дар Душанбе гузаронда шуд, писанди ҳозирин гардид. ҳамзамон дар рӯзи охири фаъолияти кӯчаи сайёҳии мавсимии Куруши Кабир, гурӯҳи бонувони ҳунарманд аз Ҷумҳурии Исломии Эрон дар назди сокинону меҳмонон бо суруду рақсҳои миллии кишвари худ ҳунарнамоӣ намуданд ки аз ҷониби ҳозирин хуш пазирифта шуд. кӯчаи сайёҳии Куруши Кабир тӯли як моҳи баргузории худ тавонист гурӯҳи зиёди ҳунармандонро аз минтақаҳои мухталифи Тоҷикистону Эрон дар қалби Душанбе ба ҳам оварад. ҳамзамон таъсиси чунин як кӯчаи сайёҳии мавсимӣ ба макони муаррифии маҳсулоти дастӣ ва дарёфти бозори фурӯши армуғонҳои ҳунармандони ҳарду кишвар заминаи мусоид фароҳам овард. иқдоми мазкур метавонад дар оянда баҳри ташкили кӯчаи сайёҳии доимоамалкунанда дар пойтахти кишвар замина гузорад.